салом, барномаи хабари сағдим аз радио Озодӣ ва ман Шалогул Хоҷа тӯли чанд дақиқа дар хидмати шумо ҳастам. Нахуст нигоҳи меандозем ба мавзӯи барномаи имрӯз 22 ноябр. молияи Эрон дар душанбе барои доимӣ ҷойи пой пайдо кард. Ширкати Алмоси Шарқ талош дорад холигии тавлидоти ширкатҳои эрониро дар бозори Тоҷикистон ҷуброн намояд. масалан ина қошиқошон, ина вилкошон, ҳама чизшон беҳтарин нархҳои хароҷоти муҳоҷирони корӣ бештар мешавад. Нархи патентро дар шаҳри Москав боло мебаранд. Тағйирот аз соли нав ба ҳукм иҷро медарояд. ва шаҳри энергетикӣ ба лонаи террористон. Шаҳри Норак баъди ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ дар сархати расонаҳо қарор гирифт. Сокинон аз дигар шудани авзо нигаронанд. дар шаҳри мо корхонае нест. аз дори дунё ҳамин барқро дориму об. нархи онҳоро низ боло бурданд. душвор аст зиндагиямон. аммо шурӯъ мекунем аз як хабари дигар. додгоҳи шаҳри Хуҷанд як гурӯҳи 8 нафареро бо ҷурми тарғиби ақидаҳои ҷараёни мамнӯи салафия ва хабар надодан ба мақомот зиндонӣ кард. дар байни маҳкумшудаҳо як каробакаши бозор ва 4 донишҷӯ будааст. масъулони додгоҳи Хуҷанд гуфтанд Комрон Назмиддинов 18 сола ки дар бозор аробакашӣ мекард бо ҳамсоли бекораш Абдуназар Назаров ақидаи салафияро пазируфта рафиқони ҳамхонаи худро ба қабули ин равия ташвиқ карданд. ин ду нафарро додгоҳ ба 6 соли ҳабс дар зиндони низомаш сангин маҳкум кард. 6 рафиқи ҳамхонаи онҳо барои хабар надодан ним солашонро дар зиндон мегузаронанд. зоҳиран сокинони Тоҷикистон имкони дастрас кардани молу колои эрониро дигар бора пайдо намуданд. дар чанд соли ахир бо сард шудани муносиботи Эрону Тоҷикистон маҳсулоти эронӣ камчин шуда буд. вале ҳоло тариқи як намоишгоҳи доимо амалкунанда тоҷирони тоҷик имкон пайдо карданд ки аз Эрон маҳсулот фармоиш бидиҳанд. Барод Юсуфӣ ба намоишгоҳ рафт то бубинад кадом молҳои эронӣ барои интихоб пешниҳод мешаванд. дар ҳоле ки чанд соли ахир дар муносибатҳои Тоҷикистону Эрон сардӣ афтодааст ва махсусан воридоти молу колои эронӣ ба Тоҷикистон ба маротиб коҳиш ёфтааст, ширкати Алмоси Шарқ талош дорад камбуди тавлидоти ширкатҳои эрониро дар бозори Тоҷикистон ҷуброн кунад. ин ширкат бо таъсиси намоишгоҳи доиму фаъол молу маҳсулоти тавлиди ширкатҳои эрониро дар Тоҷикистон муаррифӣ ва барои дастрасӣ ба тоҷирони тоҷик мусоидат мекунад. маҳсулотҳои 31 ширкати эронро пешниҳод кардем барои муштариён, барои тамошобинон ва дар оянда нақша дорем ки бо бештар кунем миқдори шарокаткунандаро. афсус аммо имрӯза ҷои ҷомон камтар аст. харидорон ки дар гузашта аз молу маҳсулоти тавлидоти корхонаҳои эронӣ зиёд истифода бурдаанд ба сифату қимати аксари ин молҳо шубҳа надоранд. аммо ба қавли онҳо мавқеи молу маҳсулоти эронӣ бояд дар бозори Тоҷикистон барқарор карда шавад. масалан ина қошиқошон, ина вилкошон, ҳама чизшон беҳтарин нархҳои дастрасанд. феълан дар бозорҳои Тоҷикистон молу маҳсулоти тавлидоти Эрон, хусусан маводи ғизоӣ хеле кам ба назар мерасад. дар гузашта маводи ғизоии Эрон дар таъмини сокинони Тоҷикистон мавқеи муҳим дошт. қатъ шудан ва коҳиш ёфтани воридоти маҳсулоти тавлидоти Эрон пас аз ҳодисаи ошуби генерал Назарзода дар соли 2015 шурӯъ шуд. роҳ ёфтани мухолифони фирории ҳукумати Тоҷикистон ба ин кишвар боиси нигаронии мақомоти Тоҷикистон шуд ва равобити ҳасанаи ин ду кишвари ҳамзабон ба сардӣ гароид. ба дунбол тоҷирони эронӣ шикоят мекарданд ки дар ворид кардани маҳсулоташон ба Тоҷикистон ва тиҷораташон дар ин кишвар ба мушкил мувоҷеҳ шудаанд. барод Юсуфӣ гузориш медод ва шакли муфассали ин матлаб дар озодӣ видео ютуб гузошта шудааст. сафири Тоҷикистон дар Иттиҳодияи Аврупо Эркин Раҳматуллозода мегӯяд ки Тоҷикистон аз стратегияи нави Иттиҳодияи Аврупо дар Осиёи Марказӣ интизороти зиёд дорад. дирӯз дар шаҳри Брюссел Эркин Раҳматуллозода бо гурӯҳи аз хабарнигорони тоҷик ки феълан дар ин кишвар қарор доранд вохӯрда як суҳбати вижа барпо кард. дар мулоқоти мазкур хабарнигори радиои Озодӣ Зарангези Наврӯшонӣ ширкат дошт. ӯ аз сафир пурсид ки интизороти Тоҷикистон аз стратегияи нави Иттиҳодияи Аврупо чӣ аст. иттиҳоди аврупо яке аз ҳамкорони ҷиддӣ ва содиқи Тоҷикистон аст ва иттиҳоди аврупо ҳамеша масоили муҳими минтақаро хуб меомӯзад ва бо кишварҳои минтақа аз ҷумла Тоҷикистон бархурди дурусту ҷиддӣ дорад. дар доираи стратегияи феълан амалкунанда ҳам
ба тоҷикистон ба фарқ аз кишварҳои дигари минтақа маблағгузорӣ бештар шуда буд. ин бор иттиҳоди аврупо роҳи васеътарро интихоб кардааст. масоили муҳими ҳар кишварро бо мақомоти масъули ин кишварҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ баррасӣ ва таҳлил карданд. дар натиҷаи ҳамин мулоқот ҳоло самтҳои муҳими кишварҳоро муайян хоҳанд кард. дар маҷмӯъ 34% ё 350 миллион евро аз буҷаи иттиҳоди аврупо то имрӯз ба тоҷикистон ихтисос ёфтааст. дар ин стратегия ба се самти муҳим маориф, тандурустӣ ва хоҷагии қишлоқ бартарият дода мешуд. дар стратегияи нав ҳамкориҳо васеътар ва ҳадафноктар хоҳанд шуд. мо албатта кӯшиш кардем ҳамон масъалаҳои муҳими стратегияи қаблиро ҳифз кунем, аммо ҳамчунин чанд масъалаи дигар аз ҷумла энержӣ, масоили таҳкими марз бо Афғонистон ва бехатариро илова кардем. иттиҳоди аврупо ба ин ва тамоми масъалаҳои муҳими дигар таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дораду риояи онро талаб мекунад ва тоҷикистон ҳам онро сарфи назар намекунад. шоми 22 ноябр дар Брюссел дар ҷаласаи шурӯи ҳамкориҳо равобити дуҷонибаи Иттиҳодияи Аврупо ва Тоҷикистон баррасӣ мешавад. тавре дар боло ёдовар шудаем Зарангези Наврӯшо дар Брюссел аст ва ҷузъиёти нишастро ба шумо пешниҳод хоҳем кард. нархи патент барои муҳоҷирони корӣ аз ҷумла муҳоҷирони кории тоҷик дар шаҳри Москав боло меравад. сар аз соли нав муҳоҷирон бояд бо нархи нав патент дастрас кунанд. айни замон ҳаққи як моҳаи патенти муҳоҷирон дар шаҳри Москав 4500 рубл аст. Москав макони асосии кору зиндагии муҳоҷирони кории тоҷик аст ва нархи патент ҳам дар ин шаҳр назар ба дигар минтақаҳои Русия қиматтар мебошад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ӯро барои суҳбат даъват кардам. Салом Абдулло. хуб, қарори гарон шудани патенти муҳоҷирон кай қабул шуд ва мақомоти шаҳри Москав дар мавриди сабабҳои боло бурдани нархи патент чӣ мегӯянд? салом Шаҳло. дирӯз 21 ноябр дар иҷлосаи вакилони маҷлиси шаҳри Москав бо ворид кардани тағйирот ба қонуни андоз нархи патенти кории муҳоҷиронро боло бурда барои як моҳ 5000 рубл муқаррар карданд. Ина Свитенко, вакил аз ҳизби Единая Россия, ки бо пешниҳоди маҳзӯ нархи патенти муҳоҷирон боло бурда шуд, гуфт бинобар натиҷаҳои назарсанҷӣ дар як соли ахир даромади муҳоҷирон дар шаҳри Москав 29% афзоиш ёфтааст. аз ин рӯ онҳо тасмим гирифтанд нархи патентро боло баранд. бо ин вуҷуд ин вакил гуфт нархи патент на ба 29%, балки 13% ва ё 500 рубли русӣ боло бурда шуд. ҳоло ҳаққи патенти муҳоҷирони корӣ дар қаламрави шаҳри Москав 4500 рубл аст. мехоҳам қайд кунам, ки нархи патент дар давоми солҳо иваз мешуд ва нигарониҳое вуҷуд дошт, ки қисме аз муҳоҷирон ба пинҳонкорӣ гузашта умуман патент намегиранд. аммо таҷриба ҳолати баръаксро нишон дод. шумори патентҳое ки муҳоҷирони корӣ мегиранд кам нашуд ва ба буҷаи шаҳр 2 миллиард рубл пули изофӣ ворид гашт. Абдулло, гароншавии нархи патент ба зиндагии муҳоҷирон чӣ таъсир хоҳад дошт? оё онҳо имкони дастрас кардани онро доранд ё не? Шаҳло, чанде аз муҳоҷирони кории тоҷик ки дар Москав кору зиндагӣ мекунанд дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфтанд, ки пардохти 5000 рубл андози патент ҳар моҳ барояшон осон нахоҳад буд, ҳарчанд онҳо озору азияти нозирони пулисро як мушкили асосии кору зиндагиашон медонанд. зимнан нархи патент дар шаҳри Москав назар ба дигар шаҳрҳои Русия гарон аст. пас аз шаҳри Москав акнун нархи патент ки 5000 рубл шуд, гаронтарин патент дар вилояти Твер буда ба 6000 рубл баробар аст. дар шаҳри Санкт-Петербург нархи патенти моҳона 3500 рубл аст. сипос Абдулло барои суҳбат. зимнан тибқи оморҳо дар шаҳри Москав дар маҷмӯъ 1.5 миллион муҳоҷирони кори зиндагӣ ва фаъолият доранд. шумораи муҳоҷирони тоҷик ҳам нисбат ба дигар минтақаҳои Русия маҳз дар пойтахти ин кишвар зиёд аст. ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ дар 4 моҳи пеш ба кору зиндагии сокинони шаҳри Норак соя афканда аст. ин шаҳр, ки беш аз 50 000 аҳолӣ дорад, замоне ҳамчун макони энергетикҳо маъшҳур буд, аммо ҳоло ҳамчун лонаи террористон дониста мешавад. то замони ҳамла ба ҷавонгардон низ мақомот аз ифротишавии ҷавонон дар Норак нигарон буданд. баъди ин ҳодисаи хунин шаҳр комилан таҳти заррабин қарор гирифт. Муъмин Аҳмадӣ, ки ахиран аз шаҳри Норак дидан кард, ин гузоришро омода намуд. اوایل سالهای 60 عصر گذشته جای یک دهات در شفت بزرگترین نیروگاه برقی شهر نورک ارزی هستی کرد.
як qishloq mayda nazarnogir بود که در آن همه 10-15 کبیتکه‌های تختگین و گیلین هم خیلی ساخته به استفاده داده. آثار شوروی اینجا حفظ شدند. فکر میکنین که اگر حزب کمونیست اینا میشه جامعه خیلی نمیشه؟ نه. چرا؟ اگر میشه زوگان. این مرد کمونیست است و میگوید تا پاشخوری شوروی اینجا تا 40 ملت میزیستند. بیشتری مردها در نیروگاه برقی کار میکردند و در شهر تلاش ها میجوشید. در مراسم ها لیوای ظفر میافروختند. چیزی موزیک خیلی بوده. باش پسند خیلی بود. حالا چون به نورک مینگری به قول ساکنان آثار آن جوش و خروش را کمتر میبینی. کسی یک گونه دستی مردم رو باید بگیرد. وقتی به وضع مردم نمیرسند نمیفهمند دیگر چی هم میگفتم. مهرافروز 10 سال است دکانی دارو فروشی دارد و دیگر شدن اوضاع شهرش او را نگران کرده است. افسرده حالان بیشترند. 90% ساکنان را فکر دریافت پول و پرداخت وام ها به این حالت آورده است. جای قتل 4 سیاح در سیبستان دنغره 40 کیلومتر دورتر از نورک. 29 ایول این حمله صورت گرفت و مقامات گفتند این حمله را 2 برادر از شهر نورک همراه 3 نفر دیگر محض در همین شهر طرحریزی کردند. در اینجا نواری سوگندشان را ثبت و با گفته مقامات مشورت برای حمله به جهانگردان را کردند. ساکنان میگویند حمله به سیاحان به زندگیشان تأثیر کرد. دائم زیر نظر مقامات انتظامی هستند. نامی نورک باد کردگیم ای رویم دوتا دیگر هم اسیا شدگیم. والدین میگویند تشویش و نگرانی هایشان زیاد شده است و از لغزش های فرزندان هراس دارند. اساس تربیت فرزند کیم فرزند رو در راه درست تربیت کنیم. نورک از نظر تاثیر گروه های تندرو نقطه داغ تاجیکستان است. 2 واعظ مشهور داعش انوشیروان عظیموف و تاج‌الدین نظروف که صدها جوان تاجیک را به سوریه و عراق بردند از شهر نورکند. 30 ساکن نورک به داعش پیوستند و قریب همین قدر زندانی شدند. این مادر میگوید بیشتر جوانها بیسوادند و هدف گروه های تندرو قرار میگیرند. نمیخونن اینو مثلا مکتبای چی نمیرون اینو فهمی. زینالدین واحدوف تاجر 23 ساله در بازار نورک دکان دارد. او میگوید تندگرایی جوانان نورک را مبالغه کردند. این بعضی جوانان هست اکثر زیادش با کارهای خوب مشغولند. به تجارت روسیه به هر کارا. مردهای شهر بیشتر مهاجر کاری هستند. در وطن کار نمی‌یابند به روسیه می‌روند. در شهر ما کارخانه نیست. از دور دنیا همین برق را داریم و آب. نرخ آنها را نیز بالا بردند. دشوار است زندگیمون. فیروز کاظم‌زاده دانشگاه خوانده است. با پدرش در نیروگاه راغون کار میکند. روزهای استراحتی زیاده از 100 کیلومتر را طی کرده به نورک میآید. روزگار به زندگی میرسه ولی با مادرم در گس نورک کار میکنه. مادرم پول نقد میگیره. فیروز میگوید اکثر جوانان نورک انرژتیک های پشتی هستند. در نیروگاه برقی نورک نه همه کار می‌یابند. او فقط در 15 روز یک بار امکان می‌یابد به دیدار فرزندش برسد. در شهر اون بچه‌های نورک بسیارش کار میکنن. وظیفه دارن کارهای خوب میکنن. این گروه اختیاریانی هستند که در کوچه های شهر نوبت می‌پویند و با دیدن چهره های شبهناک به میلیسا خبر می‌دهند. فاجعه دنغره توجه را به این شهر بیشتر و به قول این ساکنان نامی یک زمان مشهوری آن را داغدار کرد. آنها میکوشند شهرشان چنین نباشد. دیگران بر اینند که وضع این شهر از دیگر مناطق تاجیکستان فرق نمی‌کند. با اعمال چند نفر نتوان درباره زیاده از 50,000 آن حکم کرد. این گزارش آخر برنامه بود. با خبرهای بیشتر شما میتوانید در وبسایت ما www.azadi.org آشنا شوید. اگر خواستید نوارهای ویدیویی رادیو آزادی را تماشا کنید پس به کانال ما در یوتیوب با نام آزادی ویدیو ابونه شوید. فردا صبح بر وقت برایتان نوید بامدادی پیشنهاد می شود. به خبر نمانید. تا فردا، خدا نگهدار.